салом дӯстон, чӣ гуне ки ҳамагон медонем равзанаи зимистонаи трансферӣ дар авҷи кори худ қарор дорад. Мо бошем чунан вақта бо такя ба сарчашмаҳои боваринок бароятон чанд хабарҳои расмиро аз ҷаҳони трансферӣ хоҳем гуфт. лайки қиматбоҳои худро гузоред то ин ки видео ба нафарони бештар паҳн гардад. мо бошем сар мекунем. дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро то рақобатҳое интизор мебошанд. челси дар стенфорд бридж астон вилларо пешвоз мегирад. аз ситиро бозии мушкил дар меҳмонӣ бо тоттенхем интизор аст. чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. тамошои рақобатҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментария ин видео. атлетико мадрид ҳам аз харидории дифоъгарон дилбазанд шуду ин навбат ҳамлагар аз бозор ба қаб мекунад. ин ҳам каси дигар неу нафари пасипардагии влахович дар ювентус Моизе Кин аст. агар ба таърихи фаъолияти касбии Моизе Кин назар кунем, маъз ин ҳамлагарро як замони ювентус чун ғунчаи умед ба Турин овард, вале дар муддати кӯтоҳ хок аз дасташ наомад. баъдан бозингари як замон калидӣ дар мунтахаби Италия ба стажировка ба Эвертон рафт. танҳо баъди рафтани Роналдо аз Юве туриниҳо ночор боз ба хизматҳои Кин зор шуданд, вале чӣ тавре аз аввал маълум буд, бо омадани Влахович боз ҳам футболбози африқоӣ аврупоӣ шуда ба маҳсули дасти дуюм ё худ секенхен табдил ёфт. ин навбат чӣ тавре мо ва худи Фабрицио Романо ҳам гуфта буд, ҳамловари Юве тариқи иҷора ба Мадрид меояд то бо гол агар нашавад, ақаллан бо афту андомаш Пересу шогирдонашро тарсонида метавонад. як гапи дигари срочни ё худ фаврии хабаркаши асосии трансферӣ бо номи Фабрицио Романо ин омадани Борха Иглесиас аз Бетис ба Байер аст. иҷораи Борхе то охири мавсим бо ҳуқуқи харидории 8 миллиона ба дорусозон иҷозат медиҳад то ақаллан дар ним сол аз шарбати бодрингам ягон маҳлули доруворӣ тайёр кунанд. он ҷо албатта гап сари гузариши Борха ба Байер меравад ва даста айни ҳол пешсафи Бундеслига ҳам ҳадафҳои бузурги қаҳрамоншавӣ дорад. агар атрофи омурҳои нафари ҷанҷолӣ бо Рубиалис ҳарф занем, дар 11 бозии ахир ин футболбоз ғайр аз як паси голӣ ягон амали натиҷабахш надорад. охирон голи Иглесиас дар сафи Бетис рӯзи 10 ноябри соли 2023 вақти бозӣ бо дастаи Ариси Кокорин дар Лигаи Аврупо ба қайд гирифта шудааст. даромади га ба дарвозаи дастаи Кокорин ман худам ҳам гол зада метавонам. як голи дигари Борха бошад дар ҷоми Испания вақти бозии зидди дастаи Вильяновенсе аз дивизиони сеюм зада шуд. аз як ҷониб мо ин ҷо агар аз омурҳои дурушти бозингар мисол овардем, аз ҷониби дигар вақти рақобат дар пойгаи қаҳрамонӣ агар Алонсо аз чемпионати ватани хеш бозингар наёрад, ба футболбозони ношиносу бегона дар ин давру замон бовар кардан хеле ҳам мушкил аст. ҳамзамон Барселона то ҳол аз муҳаббат нисбати бозингарони нолозим барои тимҳои манчестерӣ даст накашидааст. соли пора агар аз барои Эрик Гарсия аз Сити пули андаку мандак нарафт, ин маврид бошад тобистон Мейсон Гринвуд ба Барса рафта нест. аз ҳамаи дастаҳои харидор Барса имкони бештари гирифтани Гринвудро дорад. бозии аълосифати Гринвуд дар Хетафе ба он расон ки моҳи декабр ӯро беҳтарин донистанд. 5 голу 4 паси голӣ ва ҳар фоидаи нек дар ҳар бозии Гринвудро дар МЮ барои ҳамагон аз душман ба дӯст табдил дод. хотиррасон мекунам ки мушкилии Гринвуд бо МЮ баъди ҳуҷуми ӯ ба дӯстдухтараш ба миён омад ва баъд ба фишори матбуот ӯ маҷбур шуд на танҳо дастаи худ балки ватанашро тарк кунад. осонии кор ҳам он буд ки сармураббии Манчестер Юнайтед худо мегӯяд ки ягон даста тезтарак ин футболбози 22-соларо бигирад, вале фурсатҳои ахир хабаре баромад ки тақдири Гринвуд ва Санчоро директори нави варзиши МЮ ҳал мекунад. ин ҳам нафаре хоҳад буд ки на парвои Редклифро дораду на ягон дастури тенхагро иҷро мекунад. дар мавриди иштиёқи тимҳои испанӣ хусусан Барса оиди Гринвуд бошад, ба қавли Романо таблакзании беҳуда пеш аз туй аст. бошгоҳи саудии Ал-Наср дар талоши якҷо кардани бозингарони собиқи Реал аст. барои он ки Роналдо ва Леопольд Дукаса дар биёбонҳои серқуми Саудӣ зиқ нашаванд, роҳбарияти Ал-Наср Каземироро шомили тим мекунад. агар ба таърихи баромади Карлос Каземиро як диққат кунем, дар аввалин моҳҳои баромади хеш ин бозингари бразилӣ ба арзиши Рубино Лоҷувар дар майдон қиматбаҳо буд, вале бо гузашти вақт на кори Тенхаг маънӣ пайдо карду, на гаринигии Каземиро ба девҳои сурх фоидаe наовард.
Каземиро моҳи августи соли 2022 баъди гирифтани кулли ҷоизаҳо бо Реал Мадрид бар ивази 60 миллион евро ба хотири гирифтани маоши бештар ба Манчестер Юнайтед омад. Аммо чӣ тавре гуфтем, бо турб гаштани вазъият дар қисмати сурхи манчестерӣ ашки пушаймонӣ рехт ва акнун дар роҳи пулкоркунӣ боз нақшаҳои калонтар дорад. Ин навбат бозингари бразилӣ ташнаву гӯшна дар Манчестер ҳарчи бештар мехоҳад пули шайхонро тез-тез дар киса занад, то вақти нафақат дар Бразилия ғайр аз ёди ҷавонӣ дигар ниёзе надошта бошад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гейров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.